Ба номи Худованди бахшандаи меҳрубон, бо арзи сипос ва дуруд, бинандагон ва ҳамватанони гиромӣ, ба барномаи «Боз чӣ гап» хуш омадед. Ҳоло ҳамроҳи бародар Бобоҷони Қаюмзод ҳастем, ки иншоаллоҳ муруре ба ахбор ва ҳаводиси имрӯз, ки ба сари миллати тоҷик омадааст, суҳбат хоҳем кард. Дӯсти азизам, шурӯъ мекунем аз он мақолае, ки устод Барзу Абдуразоқ дар Нигоҳ, нашрияи Нигоҳ мунташир шудааст, аз он шурӯъ хоҳем кард. Ва устод Барзу номи мақолааш ин аст, ки иллати модарзодӣ нобудии ҷамъияте, ки ислоҳ шудан намехоҳад, ногузир аст. Яъне он ҷамъияте, ки ислоҳ шудан намехоҳад, он ба нобудӣ мерасад, рӯзе аз рӯзҳо нобуд мешавад. Ин мақола яке беҳтарин мақолаҳое аст, ки хонандагон ҳам баҳои худро гузоштанд. Ин шурӯъ мешавад аз мақола аз як ҳолати муҳоҷирон. Ҳудудан як ба ин шакл шурӯъ мешавад сценария, ки як 300 тоҷик дар Россия ҳастанд ва ин воқеият ҳам рух додааст. 300 муҳоҷири тоҷики ин муздуру ҳамчун ғулом мегӯяд, ки ғуломони мо 300 нафар дар як минтақаи дар Русия будастанд ва 3 нафар русе, ки майзадаву маст, онҳо меомадастанд, аз онҳо ҳамаи онҳоро гоҳ-гоҳе меомадастанд ва онҳоро қатор карда, аз онҳо пул ва чизе, ки дар ҷайбшон мебуд, доштанд, онҳоро мегирифтанд, мерафтанд. Ҳар вақт ин такрор мешудааст. Ва баъд тоҷикҳо, ин адади бузург, фикр мекарданд, як рӯз фикр карданд, ки машварат карданд, ки чӣ бояд кард, вале натавонистанд ҳал бикунанд. Масъалаи ихтилофҳои дохилӣ, яъне маҳаллию Кулобию Бадахшонию инҳо ҷудо шуданд ва ҳамчунин шак ба ҳадде расид ин машварати онҳо, ки шурӯъ карданд ба қариб ки ба муштзанӣ якдигар шурӯъ карданд. Вале дар умум расиданд ба ин, ки кӣ шурӯъ кунад, он се майзада, ки меоянд, кӣ шурӯъ кунад. Ва дар ин шурӯъ инам баҳс мешавад, ки кадом гурӯҳ аввал дар баробари он бархӯрд бикунад, муқобила бикунад. Дигар инам вақте ки ба натиҷае намерасанд, мегӯянд, ки чанд нафар аз доғистонӣ дар ҳамсоягӣ зиндагӣ мекардастанд, онҳоро рафта бо онҳо суҳбат кунем, то ин ки омада инҳоро, ин се майзадаи русро аз онҳо наҷот бидиҳанд. Ва вақте ки ин се майзада мераванд ба он Доғистон, доғистонӣ мегӯяд, ки як нафар ба номи Магомед меравад ва он се нафарро, ва ин тоҷикҳо ҳайрон мешаванд, ки он се нафар аст, як нафар чӣ тавр, мисол, он се нафарро мезанад метавонад. Дар ин хусус онҳо, доғистониҳо, мегӯянд, ки шумо биравед, агар чизе шуд, шумо кӯмакашон бикунед. Ба ҳар ҳол ин доғистонӣ меравад, билохира он се нафарро, се авбош ё се ин майзадаи русро мезанад ва онҳо дигар ба назди тоҷикҳо намеоянд. Ва муаллиф дар ин ҷо мегӯяд, ки устод Барзу, ки аҷибоварш ин нест, ки ин адади 300 нафар бо он се майзада муқобила карда наметавонанд. Инам нест, ки онҳо такя ба кӣ карданд, ба доғистониҳо карданд. Вале аҷибоварш, тааҷҷубоварш ин аст, ки баъди ин ки се нафарро ин доғистонӣ зад, ҳар як аз тоҷик мегуфт, ки даъво мекард, шона мекашид, ки мо ин корро кардему қаҳрамониҳошона дар ҳар ҷо ин масъаларо аз худ мегуфтанд, аз они худ мекарданд. Яъне як ҳолати воқеан. Ва мегӯяд, ки ин ҳолат на фақат ба муҳоҷирон татбиқ мешавад, балки ин миллати мо ба ҳамин ҳад расидааст. Бале, дуруст аст. Дар идомаи суҳбатшон Барзу мегӯяд, ки вақте ки шумо бо тоҷикон вақте ки суҳбат мекунем, имрӯз ҳама мегӯянд, ки ку бинем, чӣ мешавад. Мон гум шав. Гумш кун. Мон гумш кун. Мон гумш кун, мон гумш кун. Яке аз иллатҳои аслии ғуломии табиатии миллатро ҳам дар ҳамин мебинад. Ва воқеан ин ҷои баҳси зиёд дорад мақола ва фикр мекунам, инҷа ҷои фурсати камест, ки мо дар ин бипардозем. Ин мақола, ин чизе, ки Барзу гуфтааст, воқеан дарди воқеии як миллат аст. Як дардест, ки намешавад онро бо чунин як содагӣ гузашт аз он ва дар бораш агар китобҳо ҳам бинависанд, воқеан кам аст. Чунки иллати воқеиро Барзу баён кардааст. Гуфтааст, ки миллате, ки дар ватани худаш ғулом аст, дар ҷои дигар наметавонад ғулом набошад. Ғуломӣ барои тоҷик имрӯз аз ватанаш сарчашма мегирад, яъне дар ватан ӯро ғулом кардаанд, мисли ғулом, рӯҳияи ғуломиро дар ӯ эҷод кардаанд. Ҳамон ҷое ки боз меояд, мегӯяд, ки вақте ки як мӯйсафеди 95 соларо шумо мебаред, маҷбур мекунед, маҷбур мекунед, ба ҳадде мерасонед, ки гиряш дар меояд, ашкашро ҷорӣ мекунед. Дар ин ғуломист. Пеши наворҳо. Бале, ин ғуломист. Он ғуломӣ он аст, ки пирамард эҳтиром надорад дар ватани худаш, чӣ расад ба ҷавон. Ғуломӣ ин аст, ки пирамард ба хотири дар фироқи фарзандаш ҷон медиҳад, вале наметавонад онро. Ва мегӯяд, ки он пирамарде, ки дар Русия кушта мешавад, ва оне, ки дар дохили Тоҷикистон ба яъне бо ҳасрати надидани фарзандоша мемирад, қариб як аст, мегӯяд, фарқе надорад. Вале ин чизе, ки гуфтед, ки устод Барзу мегӯяд, ки дар хона ғулом бошӣ, дар ғарибӣ ҳам ғулом мешавӣ. Ғулом хотираи кӯтоҳ дорад. Вай азобу истисмор ва азиятдиҳандаашро зуд фаромӯш мекунад. Вай мисли ҳайвони корӣ аст, ки барояш ҷуволу коҳу кунҷи рибот, яъне кунҷи оғил, болотар аз шаъну эътибор аст. Яъне воқеан ҳам чӣ хеле ки дар он қисса мекунад, одамҳое, ки табиати ғуломӣ доранд, ҳамеша ба ҳамнасли худ, ҳамватани худ зур асту, яъне ғурур дорад, аммо дар баробари, яъне, дигарҳо нотавон аст. Ҳамоне ки арабӣ, дар арабӣ мегӯянд, ки шумо барои мо мисли, дар баробари мо мисли шер ҳастеду дар ҷангҳо мисли рӯбоҳ. Воқеан ҳамин хел аст. Яъне миллате, ки заиф шуд, ба ин ҳад расид, аз Умаралӣ, ки бо ин ҳад кушта мешавад ва ба ин як фоҷиаи инсонӣ аст, вале ин миллат на ҳукумат, на то як ҳаддеро кард, як ҷомеаи маданиям, яъне миллат дар баробари, воқеан дар баробари ҳодисаи Умаралӣ Назаров як муқассирӣ, як камбудии зиёде кард, ки инро устод Барзу бисёр бо, яъне, сахтӣ, бо алам қабул мекунад. Бале, ин мегӯяд, ки ҳоло кӣ Умаралиро дар хотир дорад? Фақат падару модараш ва қабри кӯчаке, ки барояш гаҳвораи абадӣ шудааст. Агар мо аз модари Умаралӣ дифоъ мекардем, шояд бо ҳамин тамом мардуми худро сафед карда метавонистем. Яъне агар мо аз модари он, ки омад Тоҷикистону ҳеҷ кас аз он барои яъне пешвози ӯ, барои эҳтиром, адои эҳтиром ба он фарзанду ба ин ҳодиса, агар мардум мерафтанд ба назди он, хеле вазъият ба назарам ки мегуфт, ки як навъе худро сафед мекардем, миллат худашро сафед мекард. Вале мутаассифона модари он, ин ҷасади бечораи Умаралӣ омад, вале касе ҳозир нашуд, ки пеши он биравад. Бисёр як, агар ин дар як миллати дигар мешуд, медидӣ, ки чӣ қадар, яъне, мардум дар ин бора беқарор намеистоданд, миллат қарор намеистод, ҳам мардум, ҳам ҳукумат, ҳама. Вале дар мо мисли ки чизе рух надодааст ва ҳатто ба ҳадде расидааст дар масъалаи Умаралӣ, ки мегӯянд, ки Умаралӣ, ба ҳадде расидааст, ки мегӯянд, ки 5 соат он Умаралӣ, вақти ҷасадаш омад, 5 соат нигаҳш доштанд, вале касе ҳозир нашуд аз вазорати он беҳдоштии инҳо, ки онро беян ташхис бидиҳанд. Яъне он ташхисе, ки Русия буд, маълум буд, ки ба фоидаи онҳо мешавад, вале чаро дар дохили Тоҷикистон накарданд? Вазири беҳдошт дар як нишасти хабарӣ гуфтааст, ки ба хотири ин ки касе аз мо талаб накард, ки дар талаб накард, ки мо онро ташхис бигзаронем. Дуруст аст. Барзу дар охири навиштааш бо алам менависад: мо бохтем, мо бохтем. Фақат бояд дар ёд дошт, ки нобудии ҷамъияте, ки ислоҳ шудан намехоҳад, ногузир аст. Ин ҳам, инро ҳам бояд донист, ки барои нигоҳдории ғуломон деворҳо лозим нестанд, зеро девор дар дили ғулом аст. Яъне ҳамун достоне, ки воқеан ғуломӣ як табиат ва фарҳанги миллате шавад агар, дигар он барои он шарт нест, ки як девор бикашӣ. Он дар зеҳни ӯ, дар фикри ӯ, дар ақлаш танҳо ҳамун ғуломӣ аст ва бас. Имрӯз чунин раванде дар ҷомеаи мо мушоҳида мешавад, ки тақрибан ба як сиёсати ғулом кардани миллат дар ҷараён аст ва ин мусибат аст ва ин дардро Барзу дар дохили суханонаш хуб овардааст, ишораҳое кардааст ва медонад, ки сарманшаи ҳамаи ин ғуломӣ куҷост. Имон гумш кун. Боз ҳам ба хеле хуб ва бо ишораҳои зарифе мехоҳад инро бигӯяд, ки сиёсатро ба сӯи ғуломсозии ҷомеа набаред, фарҳангро ба фарҳанги ғуломӣ табдил надиҳед, миллатро, ғурурашро нашиканед, мардумро, мардуми тоҷикро аз ин бештар ба сӯи беэътибор шудан ва беномус шудан пеш набаред, бо маводи мухаддиру бо дигару дигар миллатро бечораву миллатро аз фақр дар қаъри фақр нигоҳ надоред, ки ба як миллати мазлум, беҳувият, беномус, бетамоми чиз табдил шавад. Ин аст, ки дарди воқеии Барзу, ки мехоҳад дар ин мақола баён кунад, вале то ҳудуде аз миллат ҳам шикоят мекунад, ки миллате, ки худаш намедонад чӣ кор мекунад, он миллат ҳам мегӯяд, нобудии чунин миллате ногузир аст, вале бояд дарк кард. Имрӯз мутаассифона мебинем, ки яке пас аз дигаре бузургон, донишмандон ва фарҳангиёну он ислоҳталабону ба истилоҳ равшанфикрони ҷомеаи мо эълони сукут мекунанд, эълон мекунанд, ки дигар ҳарфе намезананд, ё ин ки бидуни эълон сукут ихтиёр мекунанд, ё ин ки аз тарки ватан мекунанд. Ин мусибат аст. Ин аст, ин ба хотири он аст, ки онҳо ғулом будан намехоҳанд, вале дар миёни ин миллат чӣ кор карданашонро намедонанд. Ин бояд як роҳеро пайдо кунанд ва миллат бояд аз ин ҳолат наҷот ёбад ва инра Барзу дар ин мақолааш хеле хуб, мушаххас ва рӯшан гуфтааст. Вале куҷоянд онҳое, ки дар канори Барзу бошанд? Куҷоянд дигар мардуме, ки биёянд ва ин гуфтаи Барзуро дарк кунанд ва алами Барзуро медонам, медонам, мутмаинам, ки зиёданд онҳое, ки дарди Барзуро доранд, алами Барзуро доранд, вале чаро сокитанд, чаро хомӯшанд, намедонам. Бале, дар инҷо Барзу дар яке дар инҷо гуфтааст, ки вақте мо мӯйсафеди 95 соларо тарсондем, то назди наворбардор гиря кард ва ба ӯ иҷоза надодем, ки бо писараш дидорбинӣ кунад, ӯро аз ҳавопаймо фуровардем, чунки як кас шояд аз бехудӣ ӯро террорист номидаву ба ӯ нафрат кардааст. Яъне ба хотири як нафар, ки як гурӯҳро, як адад, як нафарро ҳам он аз бехудӣ аз нафрат кардааст, набояд миллат биравад сари ин. Воқеан ҳам ҳамин хел шудааст: як нафар тасмими ҳама чиз, хуб, бад, як гурӯҳ, як чи дар дасти як нафар мондааст, сарнавишти миллат мондааст. Имрӯз на ин ки як нафар, балки онам овардааст, фарзанди худашро ҳам омода мекунад, то ин ки ин сарнавишти 8 миллион миллати тоҷикро дар даст бигирад. Ва воқеан ҳам мо ҳам рӯзона ин чизро мешунавем: эмон гумш кун. Ҳамин чизе, ки устоз Барзу як масъалаи хеле аҷиб мегӯяд ва инро сабаби аслии ақибмондагии мо ва ин бадбахтиҳои мо медонад. Ва воқеан ҳам мо рӯзона ҳам инро мешунавем, хешу табор ҳама барои мо мегӯянд, ки эмон гумш кун, шумо чӣ қадар суҳбат мекунед, гап мезанед. Ва дигар хабари ин аст, ки Шермаҳмади Шоҳиён, раиси Додгоҳи Олии Тоҷикистон, гуфтааст, ки аз як тараф гуфтааст, ки Додгоҳи Олӣ ва ҳамаи мақомоти, яъне додгоҳҳо ва ин додгоҳҳои Тоҷикистон мустақил ҳастанд ва супориши касеро анҷом намедиҳанд, иҷро намекунанд, ва аз тарафи дигар гуфтааст, ки воқеан Муҳиддин Кабирӣ, раҳбари ҳизб, ва он масъулине, ки боздошт шудаанд, дар собит шудааст, ки дар ошӯби он Абдулҳалим Назарзода бевосита даст доранд. Пас ҳоли мо ба Шермуҳаммади Шоҳиён ин аст, ки аз як тараф шумо мегӯед, ки шумо мустақил ҳастанд, додгоҳҳои Тоҷикистон мустақил ҳастанд, боз аз тарафи дигар ин гапи худро Шумо аз дигар тараф зидду нақиз, гапи зидди нақизе меоред, мегӯед ки Муҳиддин Кабирӣ ва он аъзои масъулини Ҳизби Наҳзат дар ошӯби Ҳалимов, Ҳоҷи Ҳалим Назарзода даст доранд, бевосита даст доранд. Пас мо шумо ки бо онҳо зиндагӣ кардем, бо он бародароне ки феълан дар зиндон ҳастанд, оё чизеро дида будем ки дар онҳо ки далолат мекард ки онҳо бо Ҳоҷи Ҳалим ҳастанд? Ҳатто ҳамон бародароне ки имрӯз дар чӣ ҳастанд, дар зиндон ҳастанд, онҳо худ баёния, изҳороти мунташир карданд ва гуфтанд ки мо даст надорем, мо бо ҳамроҳии ҳукумат дар ин масъала ҳастем. Бояд, яъне ин чизҳо буд. Бале, хуб, ин дигар як чизи маълум аст ки шоҳиён ба истилоҳ мехоҳанд офтобро бо доман пӯшонанд ё ин ки чизи дигар, вале ҳамаи мардум аллакай медонанд, ки дар Тоҷикистон аллакай фармони як нафар иҷро мешавад ва дигар он қадар маънӣ надорад, ки мо дар бораи баъзе чизҳо воқеан сухан бигӯем дигар. Чун шумо бибинед, вақте ки як нафарро гунаҳкор мекунед, бояд барои гуноҳкор буданаш далел дошта бошед. Ва ин ҳамаш далел кай метавонад барои шумо собит шавад? Масалан, мегӯянд, ки Муҳиддин Кабирӣ ба Ҳоҷи Ҳалим Назарзода пул додааст, аз тарафи дигар мегӯянд, ки Ҳоҷи Ҳалим Назарзода фалон миллиону миллиард дошт. Куҷои ин дуруст меояд? Си корхонаву дигар дорад. Ин як тарафи кор. Дуввумаш, шумо як бор биёед, бибинед, кадом як аз боздоштшудаҳои Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон, яке аз ин масъулинра ошкоро овардан, дар байни хабарнигорон бозпурсӣ кардан, бозҷӯӣ кардан, ё ин ки парвандаи онро аслан дар суд бигзоранд, ҳадди ақал парвандашон ба суд меравад. Оё ино метавонанд дар суд ошкоро бигзоранд, дар назди ҳамаи хабарнигорон парвандаи онҳо баррасӣ шавад? Мутмаин бош, инам намегузоранд. Вале эълон карданд, ки аз аллакае ки ин парвандаҳо парвандаҳои махфӣ ҳастанд. Барои чӣ? Агар ҳар парвандае ки бошад, хуб, бигзор то имрӯз агар махфиш нигаҳ доштанд, барои мисол, ки намедонам, дигар ҷинояткорон огоҳ нашаванд ё ину фалон дурӯғҳои дигар, хуб, аз ин ба баъд дигар тамом шуд. Ҳар касеро ки мехостед ё ин ки ҳар касе ки нигарони чизаш будед, тамом шуд, гирифтед, бастед, маҳкам кардед, задед, куштед. Ҳоло чӣ мондааст? Биёед, агар воқеан рост мегӯед, биёед дар байни хабарнигорон ошкоро, хабарнигорони дохиливу хориҷӣ, на ин ки дар назди шабакаи телевизион, боз ҳам мисли ҳамон гузаштаҳо биёред як нафарро, аз он эътироф бигиред. Ин равиши шумо дигар кӯҳна шудааст, ина ҳама медонад. Вале биёед дар судра воқеан дар назди хабарнигорони дохиливу хориҷӣ баргузор кунед, бибинем, бибинанд мардум, ки кӣ гунаҳгор аст, бибинанд, шумо чӣ қадар рост мегӯед, бибинанд мардум дигар ба туҳматҳои шумо бовар надорад, ба гапҳои шумо бовар надорад. Шумо дуруст аст, ки имрӯз бо истифода аз телевизионатон, бо истифода аз радиотон, бо истифода аз қудрататон, бо истифода аз қонун, истифода аз қонун, вақте ки мегӯям, ин қонунро воқеан ино сӯ истифода мекунанд, ки омадан имрӯз барои масалан як чизои дурӯғеро ба мардум бор мекунанд, мегӯянд, гӯё ки ин бо истифода аз қонун ин корро мекунанд. Воқеан инҳо ҳамаш зидди қонунӣ ҳастанд ва инҳоро истифода карда истодаем. Биёед, барои мардум исбот кунед, агар метавонед. Воқеан ҳам агар шумо дуруст мегӯед, рост мегӯед, биёед, барои мардум ҷинояткор будани Муҳаммадалӣ Ҳаитро исбот кунед, ҷинояткор будани Саидумар Ҳусайниро исбот кунед, ҷинояткор будани мавлави Муҳаммадалиро исбот кунед. Биёед, ҷинояткор будани Сайфуллозодаи ҳудуди ҳафтоду чанд соларо исбот кунед. Биёед, ҷинояткор будани домулло Зубайдуллои 72 соларо исбот кунед. Куҷо вай бо Ҳоҷи Ҳалим кор дошту? Домулло Зубайдуллое, ки тамоми мардум ӯро мешинохтанд, тамоми мардум ӯро дӯст медоштанд, вале имрӯз шумо мегӯяд, ки онҳо ҷинояткоранд, онҳо инанд, онҳо ваянд. Агар раиси суди олӣ ҳастед, ҷаноби Шоҳиён, ва мустақил ҳастед, шумо ин ҳақро доред, ки аз хабарнигорон даъват кунед ва аз ҳукумат бихоҳед, ки бигзорад суди ин гурӯҳ ошкоро дар назди хабарнигорон баргузор шавад. Бикунед инро. Истиқлолияти худатонро нишон бидиҳед, вале мутмаинем, ки шумо мустақил нестед. Ҳарчанд, масалан, онҳо мегӯянд, ки мавриди шиканҷа инҳо қарор намедиҳанд, шумо ин даъворо мекунед. Бигиред як гурӯҳ аз рӯзноманигорони мустақил ва ҳатто, масалан, созмонҳои байналмилалӣ рафта бибинанд, ки оё воқеан мавриди зарбу шатм, шиканҷа қарор мегиранд, намегиранд. Пас маълум аст, ки ин суҳбатҳо, ин шоҳиёнам, ки таъкид бар таъкид мекунад, далолат ба ҳамон нодуруст, беасос будани он мекунад. Вақте ки шумо бисёр таъкид мекунед, ки мо мустақил ҳастем, мустақил ҳастем, ҳамаи миллат медонад, ки то чӣ ҳад шумо мустақил ҳастед. Як рӯз ман як қиссаеро мекунам. Дар рӯзи ахире, ки ҳамон мурофиаи гирифтани зами он бозори Саховати устод Муҳиддин Кабирӣ дар Саховат, аз ки ба номи занаш сабт буд, унҷо манам ширкат кардам. Он судияе ки буд, як зан буд, бисёр, яъне виҷдон, як зани тоҷик, ки виҷдон дорад, ватандӯст аст. Он аз худи устод Муҳиддин Кабирӣ дархост карда буд, ба асли қазия пай намебурд, дархост кард, ки шумо биёед, ман то ҳадди имкон кӯшиш мекунам, ки яъне як ҳукми одилона дар ин масъала содир кунам. Худи устод Кабирӣ ширкат карданд ва бечораи Бузургмеҳр Ёров вакили мудофеъ буд. Суҳбат карданд ва воқеан ҳам суҳбати хуб шуд. Дар байни мурофиа будем, ки як нафар омад, ба судия гуфт, ки як факс аз Душанбе омадааст. Мо ин вақт дар Турсунзода будем. Вақте ки факс рафт, гуфт, он судия гуфт, иҷозат бошад, худи хабарнигор, чанд хабарнигорам дар онҷо шоҳид ҳаст ва бисёри бародарам шоҳид ҳастанд. Вақте ки рафт онҷо, кабинеташ рафт, бозгашт омад, вазъаш тағйир мекард, ҳолаташ бисёр ҳайрон шудагӣ. Ба назарам, яъне он қарори суд аллакай ба он факс фиристода шуд, ки шумо инро ина бихонед. Ва воқеан ҳам хонд ва гуфт, ки ҳолатам хуб нест. Мардум гуфтанд, ки бисёр ҳозир хуб будӣ, чаро як дар баъди ин факсро дидан ин қадар вазъиятат тағйир кард? Ё оне ки дар ҳаққи бечораи Зайд Саидов он қадар чизҳое ки буд, ё дар Бузургмеҳр Ёров, Шӯҳрат Қудратов, ин қадар одамҳои бегуноҳ ки мешавад, маълум аст, ки ин додгоҳ, ки инҳо даъво мекунанд, инҳо беасос ҳастанд. Як хабари аҷиби дигар ин аст, ки олимони тоҷик ҷорӣ шудани лимити барқро илман исбот карданд. Дар он чӣ омадааст, ки ба қавли ӯ, бар асоси ин таҳқиқот натиҷа гирифтанд, ки воқеан ҷорӣ шудани лимити барқ дар Тоҷикистон аз нигоҳи илмӣ дақиқан ба поин рафтани сатҳи оби дарёи Вахш ва кам шудани захираи об дар обанбори Норак бастагӣ дорад. Яъне олимони мо ҳам шуданд чоплусу, яъне дигарҳо бо дигар раҳ. Ин олимон ё ки ба ном олимон, донишмандони тоҷик омадан мегӯянд, ки воқеан ин лимите ки барқ ҳаст, ба хотири ин ҳаст, ки чи об дар обанбори Норак кам шудааст ва аз ҳамин ва умуман сатҳи об дар дарёи Вахш кам шудааст, ба ин сабаб аст. Ин ҳам барои чӣ? Аввал ман тааҷҷуб мекунам, барои чӣ мехоҳанд, ки инро исбот кунанд? Якумаш, ин ҷои худаш ҷои суол дорад, чаро мехоҳанд ина исбот кунанд? Аз тарафи дигар, шумо бибинед, олимони мо инқадар донишманду, масалан, корошон дигар, корҳои дигаршон чиз шудааст, тамом кардан, ҳама дар ҳама ҷониб таҳқиқота, фақат мондааст исбот кардани лимити барқ. Вале шумо тасаввур кунед, ки вақте ки аз забони президенти Афғонистон дар соли гузашта дар ҳамин сомонаи Озодагон хонда будем, ки ӯ мегуфт, ки мо аз Тоҷикистон чӣ қадар барқ мехарем дар зимистон ва мардуми худмон медонанд, ки ин барқ фурӯхта мешавад. Шумо агар ҳазор исбот кунед инра, мардум беақл нестанд, медонанд. Барои чӣ? Аз соле ки лимити дар Тоҷикистон аллакай барқ ғайб зад ва лимити барқ барқарор шудааст, ҷорӣ шудааст, шумо тасаввур кунед, чӣ қадар гузаштааст. Баъд аз ин ки лимити барқ ҷорӣ шудааст дар Тоҷикистон, Сангтуда ба кор даромад. Хуб, барқи он куҷо рафт? Обанборҳои хурду миёнае ки ГЭСҳои зиёди дигар дар ин васат пайдо шуданд. Барқи ино куҷо меравад? Чаро ба мардум барқ намерасад? Ҳоло ҳам ҳамон лимити барқ вуҷуд дорад ва ино мегӯянд, барқ нест, об кам аст. Аз тарафи дигар яке аз донишмандони соҳаи ҳамин энергетика, ёдам нест исмаш, исбот кардааст, ки қариб як чанд чӣ қадар нерӯи барқи мо дар марзи Ӯзбекистон гум мешавад. Ина исбот кардааст воқеан ҳам. Хуб, шумо агар мехоҳед чизеро исбот кунед, беҳтараш биёед исбот кунед, инро исбот кунед, ки Тоҷикистон метавонад нерӯи барқи худашро таъмин кунад ё на билахара. Ва шумо биёед ина исбот кунед, ки аз соле ки ин лимити нерӯи барқ шурӯъ шудааст то имрӯз ин қадар ГЭСҳои дигаре, ки барқ тавлид мекунанд, пайдо шудан, инҳо ин барқи инҳо куҷо меравад? Инро исбот кунед. Шумо биёед воқеан инро исбот кунед, ки чаро президенти Афғонистон мегӯяд, ки мо аз Тоҷикистон барқ мехарем, вале масъулини тоҷик инро рад мекунанд. Ина исбот кунед, ки билахара барқ мефурӯшем ё намефурӯшем. Баъд он чизҳое, ки воқеан ин як соҳае ҳаст, ки бисёр фасодзада ҳаст ва чанд сабабҳо дорад. Масалан, як бор фикр намекунанд, ки чаро ин ТАЛКОе, ки як андози кӯчак метиҳад, 40 дарсади барқи тоҷикро мехарад. Ва дуюм, чаро ин қадар ношаффофиятӣ ва ҳассос аст масъалаи барқи тоҷик? Ҳамеша як одамои наздик ба раис ҷумҳур меоянд дар он ҷо ва воқеан ҳам хеле ношаффоф аст он масъала. Ва дигар масоили дигарам ҳаст. Он коршиносон мегӯянд, ки масалан Норак барои ин ки он фаъолияти қавӣ бикунад, онро бояд ҳар чанд сол баъд бояд он лоиҳое, ки меоянд, онҳоро бояд гирифт. Яъне шумо мисли ҳамон роҳҳои Душанбеву дигаре, ки аз вақти Шӯравӣ сохта шудааст, ӯро агар ислоҳ накардӣ, он оҳиста хароб мешавад, вайрон мешавад, дигар нокорам мешавад. Мисли ҳамон дигар нерӯгоҳҳо ҳам ҳамон хел аст. Яъне ин масъулини бечораи мо ҳамеша чӣ кор мекунанд? Мехоҳанд ҳар айбе ҳаст, ба сари мардум бизанад ва ба сабаби табиату ё ба дигар ба Худо. Яъне дар баробари масалан чаро барқ намешавад? Мардум пул намедиҳанд, мардум ин хел ҳастанд, мардум бахил ҳастанд, мардум ин ҳастанд. Чаро дигар масоилро шумо матраҳ намекунед? Ва баъд дуюм, чӣ тавре ки шумо масъалагузорӣ кардед, оё Тоҷикистон агар як ҳукумати мудирияти қавӣ дошта бошад, биёяд, наметавонад, ки аз ҳамин мушкил барояд бисёр ба осонӣ? Як кишваре, ки аслан ҳама об аст, вале чаро наметонем ба худ? Маълум аст, ки ин ҷо масъала масъалаи фасод аст, масъала масъалаи ноуҳдабароӣ аст воқеан ҳам. Ва воқеан ҳам инам аст, ки фурӯши бедарди миёни баъзе, ки ба кисаи баъзеҳои ашхоси муайян меравад, ин аст. Ва баъд дигар ин олимони мо ҳам, мошоаллоҳ, бисёр қавӣ шудагӣ ҳастанд, ки дигар иними аст ихтироъоти донишмандони тоҷикӣ. Мегӯянд, ки илман собит шудааст, ки барқ на дар ин лимити барқ раисҷумҳур гунаҳгор аст, на барқи тоҷик гунаҳгор аст, на ТАЛКО гунаҳгор аст, дигар ҳеҷ чиз. Танҳо мушкил мардум пула намедиҳад ва мушкили дигар ин аст, ки мушкили табиат аст, ки Худо оба камтар кардааст ва ин рух додааст. Дигар ин аст, ки нафақаи маъюбии беш аз 13 000 нафар дар Тоҷикистон лағв шудааст. Феълан 7000 ҳастанд. Яъне маънош ин аст, ки ҳудудан 20 000 нафар дар Тоҷикистон нафақаи маъюбӣ мегирифтааст. Аз ин 20 000, 13 000-ш баъде ки ташхис кардан, маълум шудааст, ки ин 13-та сохтааст. Яъне шояд дар ин ҷо ҳам як бечора ҳам рафтааст, вале дар умум аксарият, яъне аз ин ташхис нагузаштанд ва 13 000 ин нафақаи маъюбӣ 13 000 нафар лағв шудааст. Яъне ин 13 000 лағв шудааст, вале шумо идомашам бигӯед, ки вале нафақаи маъюбӣ беш аз 10 000 сомонаи Амонулло Ҳукумов лағв нашудааст. Не, лағв нашудааст он воқеан. Инро бояд мардум бидонанд, ки чаро ки масалан нафақаи шояд аз як камбағали бечорае будааст, ки бо масалан маъюб будааст ё як чизе шудааст, масалан ӯ лағв мешавад, ки агар шояд он 10 моҳ яксола нафақааш ба андозаи як нафақаи Ҳукумов нест. Бале. Ин воқеият аст. 8000-у чанд мегирад Амонулло Ҳукумов моҳона, 8462 сомонӣ мегирад. Ва дигар баъзеҳое, ки ҳашт нафар, аввал 10 нафар будастанд, баъди интиқоди президент он ба ҳафт нафар расидааст ва аксари инҳо одамҳои баландпояи Тоҷиксодиротбанк ҳастанд. ва инҳо. Ва баъд ин аст, дӯсти азизам, вақте ки 13 000 маълум шуд, ки 13 000 маъюб нестанд ва ин қадар зарба ба буҷети кишвар заданд, чаро онҳое ки чунин сохтакорӣ карданд, яъне ҷавобгӯ намешаванд? Чаро ба ҷавобгарӣ кашида намешаванд? Ин мӯъҷизаи ҳукумати мо аст аслан. Медонед чаро? Дар ҳукумати мо, масалан, дар қазияи бозори Устод Кабирӣ шумо пештар зикр кардед, бибинед, бозор мегӯянд, ки ин варзишгоҳ ғайриқонунӣ фурӯхта шудааст, вале гунаҳгор кист? Ҳеҷ ки. Гунаҳгор Муҳиддин Кабирӣ, ки харидааст. Ки харидааст, вале ки ғайриқонунӣ фурӯхтааст, маълум нест. Он дубора онро ба як каси дигар фурӯхтааст. Ман дар ин қазияи бозори Саховат, яъне камтар маълумоти бештар бихудам, ки бевосита дар онҷо будам. Сабаби ғайриқонуниш чи аст? Ин аст, ки ҳамун эълоне, ки барои фурӯши ин, музоядаи ин бозор шудааст, ба забони русӣ шудааст. Ба забони тоҷикӣ ҳам шуда будааст. Рафтан аз он нашрие, ки ба забони тоҷикӣ нашр шудааст, ҳамаи он дар захира ҳар аз он нусха будааст, онро гирифтанд. Яъне ба хотири ин ки ба забони урусӣ мунташир шудааст, ҳамин далел. Ҳаминам нодуруст аст, ҳаминам нодуруст аст. Ба тоҷикӣ ҳам шудааст, вале ҳамаи рафтан он нусхаҳоро гирифтанд. Вале ба ин як чи кӯчак он қадар, ҳатто ман будам, ки он мақомоте, ки дар вақти фурӯши ин бозор ҳузур доштанд, онҳо гуфтанд, ки 100% қонунӣ гузашт, ягон ишкол надорад. Вале дигар зур ҳастанд. Имрӯз ҳама чиз дар дасти ман аст, ҳар коре хоҳам, пулта мегирам. Қонун ҳам ман ҳастам, ман ҳукм мебарорам, ман ҳама корро мекунам ва ту ҳамини, тамом. Вале вақте Шумо бибинед, ман манзурам, шумо дар бораи маъюбон вақте гуфтед, манзури ман аз овардани мисол чи аст? Дар мо модда шудааст. Хуб, наздикони президент, хеши табори президент, мансабдорон, аксараш мансабдоронам, аксараш аз ҳамон авлод ҳастанд, аз ҳамон хеши табори ҳамон ҳастанд. Онҳо ҳар ҷинояте карда бошанд, ҳар коре карда бошанд, он ҷиноят гӯё ки ҷиноят нест ё ин ки ҷиноят ҳасту мазлуме ҳаст ба як тарзеву, вале ҷинояткор вуҷуд надорад. Ҳеҷ кас. Ҳама дар бораи ҷиноят ҳарф мезананд, вале дар бораи ҷинояткор ҳарфе гуфта намешавад. Чаро? Чунки онҳо дахлнопазиранд. Яъне 800 миллиони банк вақте обулой шуд. Мисли ҳамон 800 миллионро тамоми ҷомеаи ҷаҳонӣ хабардор мешавад, ки нобуд шудааст. Намедонам, мисли ҳамин ғайриқонунӣ ҷо фурӯхта мешавад, заминҳое ки чӣ қадар фурӯхта шуданд ба номи духтари президент, ҳамаи заминфурӯшоне ки буданд, аз номи духтари президент ҳарф мезаданд. Ино ҳеҷ кас. 13 000. 13 000 нафақа гирифтанд, куҷо шуд? Ин чанд сол аст, ҳар моҳ шумо фикр кунед, чӣ қадар ба буҷет зарар мерасад. Касоне ки инҷо даст доранд дар ин ҷиноят, чаро муҷозот намешаванд? Масъалаи дигар, дар яке аз ҷаласаҳои ҳукумат худи президент чанд нафарро аз ҷояшон хезонд ва гуфт, ки чаро шумо кор намекунед? Медонам, ки шумо кор намекунед, дуруст кор накардед, шумо хато кард, шумо ҷинояткор ҳастед. Ё ин ки мегӯяд: ҳа, ёдатон ҳаст, ба ёд доред, ки пеш аз ин ки шуморо чӣ хел мегаштед, чӣ мепӯшидед, ки шуморо овард? Яъне медонам, ки шумо дуздидед, ба ин сар, ба ин дастдобу дастгоҳу, намедонам, ба ин пулу сарват расидед, вале ҷиноят ин ҷиноят нест, шумо муҷозот намешавед. Гуфтани гап, чаро ман ки муҷозот намекунам, шумо ба ман содиқона хизмат кунед? Қазия ҳамин аст. Аваз Кабиров, директори бозори Султони Кабир, ки дар гузашта нафақаи калон мегирифтааст, барои ба ташхиси тиббӣ ҳозир нашуданаш нафақаи маъюбиашро қатъ карданд. Аваз Кабиров, як одаме, ки маълум аст, ки соҳиби он бозори Султони Кабир. Яке аз, воқеан, яке аз сармоядорони калони Тоҷикистон аст ва ҳама медонанд, ки ҳоло чун сухан дар бораи Султони Кабир рафт, шояд бад набошад, чун ман ҳам дар он бозор як вақте соҳибкор будам, аз зулмҳои воқеан Аваз Кабиров ва он масъулини бозор воқеан огоҳам, ки дар ҳамдастӣ бо ҳукуматдорон чӣ гуна кор мекарданд. Як ҷоро ба ҳар ба як нафар мефурӯхтанд. Ман дар Султони Кабир ҷо доштам, хуб, бар ин хотир медонам қазия чи аст. Шояд соҳибкорони Султони Кабир имрӯз агар унҷо бошанд, ба он дӯстоне, ки унҷо бо мо ҳамкор буданд, медонанд, имрӯз дар огоҳ ҳастанд. Шумо бибинед, як ҷоро $1000 мефурӯхтанд. Ғайри ин аз он як ҷо, як метр ҷо, як метр, на ин ки як чанд метр, ҳар метри ҷое дар Султони Кабир шояд ба ин охирҳо қиматтар бошад. Он чанд вақти пеш буд $1000. Яъне метри мукааб, як метр, як метри ҷо дар он ҷо $1000 мефурӯхтанд. Хуб, ғайр аз ин ки $1000 мефурӯхтанд, аз сари ҳар як метри онҷа 3 сомон чек мегирифтанд. Дар моҳ? Ҳар рӯза. Ҳар рӯз. Ҳар рӯза аз сари ҳар як, аз ҳар онҳо 3 сомон чек мегирифтанд. Вале чӣ мегуфт? Вақте ки ягон тафтишу инҳо мешуд, ба ҳамаи савдогарон мегашт, мегуфт ки шумо бигӯед ки мо 30 дирам чек меспорем. Ин як тақаллуби ҷаноби Аваз буд, ки ина ҳамаи савдогарон медонанд, вале ошкор гуфта наметавонанд, чун метарсанд ки ҷошона аз онҳо мегиранд. Аз тарафи дигар ин танҳо нест, аз ҳар як ҷо ба ғайр аз ин ки мефурӯхт, моҳона 100 сомонӣ мегирифт. Ғайр аз ин ман ҷоро харидам, моҳона иҷора боз 100 сомон сари ҳар метри он меспорам, ҳар рӯз чеки 3 сомон меспорам. Ғайр аз ин як сефе онҷо дуруст мекарданд, оҳанӣ, як сефи оҳанӣ ҳамин дуруст кардагиянд, барои он сеф ҳам 60 сомон меспорӣ. Тасаввур кунед шумо дар як моҳ моҳона, шумо тасаввур кунед дар ин қадар дар як ҷо он савдогарои бечораи Султони Кабир, ҳоли имрӯз шояд мардум зиёд аз савдогарон шикоят мекунанд. Воқеан ин аст мушкили мардум. Мардум намедонанд ки ҳамин як савдогаре дар Султони Кабир савдо мекунад дар як ҷои хурдакак, аксараш имрӯз банкрот шуда истоданд. Барои чӣ? Барое ки онҳо барои ҷаноби Аваз Кабиров кор мекунанд, на барои дигарон. Вале як хеши аз хештаборони мо ҳам дар он Султони Кабир кор мекард, мегуфт як сол баъду инҳо ҷоам иваз мекунанд. Масалан шумо як ҷора харидед ба $10,000, як моҳ баъд дигар онро мегӯянд, чанд вақт баъд мегӯянд ки мо ҷоро тағйир медиҳем, бале, мо иваз мекунем ва боз маҷбур ҳастӣ аз сари нав он ҷоро бихарӣ. Ин 100%. Худи ман дар бозори Султони Кабир 2 бор ҷо харидам. Ҷои авваламро гирифтан, ҳамин гуфтанд ки хуб тағйироту ино, дуюм бора ҷо харидем. Вале ин воқеият аст. Имрӯз мардум ина медонанд, вале ку куҷост масалан як касе ки биёяд ина тафтиш кунад? Биё масалан куҷост касе ки биёяд дар бораи ин дубора бо вуҷуди ин қадар сармоя ки аз мардум ғорате ки мардумро мекунад, нафақаша бибин чӣ қадар аст. О куҷост ин адолат, куҷост яке аз онҳое ки аз 8 то 10 ҳазор сомонро моҳона барои нафақаи маъюбӣ мегирад, Тоҷиддин Пирзода раҳбари Тоҷик Содиротбанк аст. Хуб, ва чанд нафар Тоҷик Содиротбанк, яъне онҳое ки пули ҳангуфте дар даст доранд ва миллионер ҳастанд ва онҳо боз аз ҳама карда нафақаи бештар мегиранд. Ва воқеан ҳам ҳукумат ки як бечораро ба хотири як сарофиш мегиранд 40,000 120,000 ҷарима мекунанд ё зиндонӣ мекунанд ба як чизи бар ин 13,000, агар ин воқеият дошта бошад ки 13,000 яъне нафақаи маъюбӣ воқеият надоштааст, инҳо сохтаи ҳастанд, чаро муҷозот намешаванд? Воқеан касоне ки дастанд дар кори ин ҷиноят ҳастанд. Ва ман боварӣ комил дорам ки дар ин ҷумлае ки касоне ки лағв шудааст, баъзе бечораҳое ҳастанд ки воқеан ҳам маъюб ҳастанд, вале як ҷои як кишваре шудааст, дӯсти азизам, ки бо ин ҳол мо ҳамоне ки ки гуфт, ҳамон устод Барзу гуфтааст ки дигар ғулом ҳамеша аз хурду аз каҳу ҷоҳ аз ин талаб, яъне дар фикри ин аст, на дар фикри шаъну эътибору дигар. Дуруст аст. Ва илло чаро бояд Амонуллоҳ Ҳукумов нафақаи маъюбӣ бигирад? Лағв намешавад, он бояд бошад, бо вуҷуди ин ки тамоми сармояи, нисфи сармояи Тоҷикистонро дар ихтиёр дорад, бо вуҷуди ин ки корхонаву заводу тамоми чизро дар хориҷ дорад, ӯ ниёз ба нафақа бояд надошта бошад ва воқеан ҳам надорад. Вале чаро ба ин қадар поин рафтаанд? Чаро ба ин воқеан ҳам ин ҳам боз ҳам аз ғуломии мардум аст. Агар воқеан ҳозир баъзе аз мардум шояд мегӯянд ки мардуми мо ба ин ҳад рафтаанд, мегӯянд ки хуб пул дорад, кардааст, ӯ пул аз куҷо овард? Аз ҳаққи миллат, аз сарвати ману шумо, аз ҳамон чизе ки онҳо доранд, онҳо аз ирси падари ягонташ нест. Зеро ки дар замони Шӯравӣ ҳеҷ кадом падари ҳеҷ кадоми инҳо миллионер набуд. Ҳамаш аз мардум дуздида шудаанд, ҳамаш моли мардум аст, ҳамаш ҳамон чизе аст, ки аз ману дигарон гирифтаанд. Вале ҳамаи мо имрӯз чӣ мегӯем дар баробари ин зулм, ин ноадолатӣ? Фақат хап. Эмон гумш. Эмон гумш. Бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи «Боз чӣ гап». То барномаи баъдӣ Худо ҳофизу носири шумо бод, шоду муваффақ бошед. Худоҳофиз.